ифодаҳои рационал ва ирратсионалро давом мекунем. Акнун якчанд соли охиромон ҳамонро кор кунем. Барои намуд суол кор кунам, албатта ки бояд ба хотир биёрем кадом формулаҳо буд барои қавскушоӣ ва ба қавс ҷудокунӣ. Формулаҳои масалан дар инҷо дакорӣ а минуси б а ҷамъи б ба чӣ баробар мешавад? А квадрат минуси б квадрат. Баръакси ин ҳам дуруст аст. Яъне агар шумо а квадрат минуси б квадрат дошта бошед, а минуси б а ҷамъи б навишта метавонед. Барои ин савол чӣ кор мекунем? Бинед дар суръат 5 як хел аст. Ман вайҳоро аз қавс берун кардам. Чӣ мешавад? А квадрат минуси 7 мемонад. Ва дар поён агар ман нигоҳ кунед а минуси б а ҷамъи б дорам. Агар ин қавсҳоро кушам, ин ифода нигоҳ чӣ мешавад? А квадрат минуси 7 мешавад. Ва аз инҷо ки маълум аст, ҳар ду ифода ихтисор мешавад ва ҷавоби мо ба 5 баробар мешавад. Давом мекунем. Қимати ифодаро ҳангоми а минуси 8 будан ёбед. Бузургии мутлақ. Агар бузургии мутлақро ба хотир дошта бошем, ҳам дар дуруни вай чӣ ки дошта бошем, ҳам вақт ҷавоби вай плюс мешавад. Минус 3 бошад ё ин ки минуси 1/3 ба 1/3 баробар аст. Агар ё ин ки 10 бошад, агар мусбат бошад, 10 худаш мусбат мешавад. Минуси 100 бошад, ҷавоби мо ҳам вақт 100. Яъне ҷавоби мо ҳам вақт мусбат мешавад. Аз даруни вай ҳам вақт мусбат мебарояд. ҷои а минуси 8 монем чӣ мешавад? Якум ифода бузургии мутлақ минуси 8 ҷамъи 17 хати каср минуси 8 ҷамъи 5 ва инро мо медонем ки ҷамъи 3 мешавад. Ва аз инҷо бинед суръат ба чӣ баробар мешавад? Ба 9 баробар мешавад. Махраҷ бошад, бинависем 9 тақсими минус 3 ҷамъи 3 ва 9 тақсими минус 3 минусе аст. Аз бузургии мутлақ бояд 3 мешавад. Яъне 3 ҷамъи 3 баробари 6 мешавад. Бояд ҳамин монанд саволро кор кунем. Акнун ҷои ифода б 8ро мемонем ва ин ифодаро кор кунем. Чӣ мешавад? Ин баробар мешавад ба 5 минуси 2 зарби 8 хати каср 8 ҷамъи 3 ва мо медонем ки ифода ҳам вақт мусбат мешавад, ҷамъи 8 мешавад. Баробар дарун суръат чӣ мешавад? 5 минуси 16 ин минуси 11 мешавад. Хати каср дар поён 11 ҷамъи 8. ҳар ду ифодаро мо тақсим кунем аввал даруни бузурги мутлақ кунем минуси 1 мешавад. Минуси 1 аз вай 1 шуда мебарояд. ҷамъи 8 ин баробари 9 мешавад.